ин баҳор тароҳи тоҷик Нафиса Имронова барои дӯстдорони муд ҳамроҳ бо тарҳҳои нави либосҳои миллӣ як ороиши ҷадиде пешниҳод мекунад. Никобҳо аз Адрасу Атлас ҳам акнун ҷузъе аз куртаҳои Нафиса барои муштарионаш аст. зан ҳама вақт нағз мебинад хушрӯ бошад, як либоси хушрӯ ба бар кунад ва фикр кардам ки чӣ ба не агар мо ами идея бо либос омехта карда як аксессуари нав пайдо карда ва ниқоби дизайнери тароҳӣ ба бар кунад. дар пасманзари хабарҳои зиёди нороҳаткунанда дар робита ба коронавирус ва нигарониҳои мардум ин тароҳ хост ба мардум каме хушҳолӣ бахшад. таҳияи ниқобҳои модерн пешниҳоди худи ҷавонон ҳам будааст. ҳоло ин тароҳ бо гурӯҳи корияш ниқобҳо бо нақшу нигори миллӣ ва сӯзаниро омода доранд. ниқобҳои тароҳии Нафисаро ки аз 4 то 7 сомонӣ нарх доранд, дар 2 рӯзи аввал бештар аз 100 нафар хариданд. ин ниқобҳо дар хориҷи кишвар ҳам харидор пайдо кардааст. ҳарчанд ҳоло берун аз кишвар бурдани онҳо ғайриимкон аст. тавлиди ниқобҳои рангоранги миллӣ аз сӯи як тароҳи тоҷик дар ҳолест ки бисёре аз ширкатҳои бонуфуз дар ҷаҳон акнун шеваи кори худро тағйир дода ба истеҳсоли ниқоб ва маҳлулҳои поккунанда шурӯъ карданд. дар ғарб барои мисол ширкатҳое ки атриёти истеҳсол мекарданд акнун санитайзер тавлид мекунанд. дар Русия барои онҳое ки дар шароити афзоиши коронавирус ҳам мехоҳанд зебо бошанд, ниқобҳои ғайриоддӣ тавлид шудааст. бо зиёд шудани талабот ба ниқобҳои тиббӣ дар Тоҷикистон ҳам чандин корхонаи насоҷӣ ва соҳибкорон ба тавлиди он шурӯъ карданд. ин коргоҳҳо дар як рӯз аз 5 то 30 ҳазор ниқоби тиббӣ истеҳсол мекунанд. табибон ҳам пайваста таъкид мекунанд ки на ҳар матоъ метавонад аз вирус муҳофизат кунад. аз нигоҳи ҷиҳбӣ танҳо матоъҳое ки асlan матоъи ҳамон сон ё ки мард ё ки ҳаст, онҳо аз тест гузаштанд. бино ба тавсияи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, ниқобҳои тиббӣ аз коронавирус ҳифз карда наметавонанд, вале хатари сироятро кам мекунанд.